سه تا پتلی، سه تا رزین، بعد آواز گذارونن گارانتیا آواز نمیگذاره خنکی вообще чисто первый сортай. Вибр бисорай иҷа камтар ҷо мисол надорем. ҷо дарои даруна бародаро мегзарем ё оригинал чисто Кавровский завод. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Имрӯз мо шумода дарҳои оҳани чӯбӣ нишон медиҳем. Як-якта нархошон, размерашон мекати гап задагим дӯстони азиз. Иҷа хитои, российский ҳама намудош ҳастай. Бо ду таваққа, як таваққаш ҳастай дӯстони азиз. Агар ягонташ махбул шудагӣ бошад, тамошо кунед, номерошонро дар экран мемонем. Занг занед, WhatsApp шуда бо каталог кати рӯӣ мекунед шумода. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк. Дӯстони азиз, ягон чи дар кор боша, дар комментарий нависед, мо мерем сиёмка мекунем. Саломат бошед. Ассалому алайкум бародаро, хуш омадем ба канали Нархтиҷи. Бародарои азиз, хоб дарои нава овардагим, ҳамо качествои пештара, качествои первый сортай ва гулои нав овардагим. Гулош навайда, дизайнои болош навай. Да сиёмкаи пештара 3800 буд, доставка установка дури шаҳри Душанбе. Хоб ҳавая бо аксия кардем, 3500 кардем. ин овози аксияи солинавӣ мекунем барои шумо бародаро. 3200 сомон. 3200 сомон аксия кардагим. Усто доставка установка фақат даруни шаҳри Душанбе. ноҳиёи дурдаст, ина масалан Қирған, ина Куло, Восе, ина Ваҳдат иҷоҳо боша, агар усторо ина мекунем, лекин он пулда доставка кардан можно. ҳами дар даҳаним, коробкаш 13-ним, се та петли, се та резин, баъд овоз гузаронданашда гарантия овоз намегузара хиники вообще чисто первый сортай. Мақсад клиентое ки дар ҳамиҷа ҳастан биён ай пеш бинан, вазнаш неки беҳад вазбин ай. Вазбин се та резин дура, се та замок, 5таи калид поёну боло. Дастоҳошам ҳама заводской, дастоҳои оригинал ай худаш. 3200 сомон доставка установка. Ойнадор бе ойна, размери 86 дар ҷои 90 сантиметр, 96 дар ҷои 1 метр. Домои кӯҳна боша агар камта устоҳомо чотка мебаранд, мечаспонам, проблема не. 3200 не ки доми нав боша, бо арзон мешава, 3100 мешава. Ба хотири чӣ ки вай мисол далбид надора, доми навай рост мебарам, мешинонаш бе ягон проблема. ҳамаш як нархе. ина дуруноша кушонед, гулош набинед, ойнадор бе ойна. Даруношон сафед айне ки хушрӯ кардагиан, сафед ай. ҳозиразамон ҳама дигам сафед мезанам. баъд маҳкамшавиёшон ҳами устод чотка шинонаш ягон проблема надорад. дари мошин бори маҳкам мешавад, чотка камбудӣ нест. ҳам клиентое ки ай мо бисёр харид кардагиан ҳамаш медонанд мисол ичи хали дарай. бале ҳамаш як качество. шумоизоляция стекловат минват барои овоза нагузарондан, хинакира нагузарондан. размершам мегӯян, размерош 96 мешавад дар ҷои 1 метр. ҳатти авналишкаш то 1,10 мепӯшонад, ана 86-ш 90 мешавад, то ҷои 1 метр мепӯшонад. баландиёш 2,05 тоза, 2 метр 05 сантиметр, қати авналишкаш 2,10 мешавад. хай домои кӯҳна бошам, ақсар камтар метрошонаш, не ки как нада ҷо мекунам метан. ана мешам гули беҳтаринай, беҳад гули хушрӯаи. Дарунаш копия беруна сафед. бо дига дизайнош ҳастай. Вибр бисорай, иҷа камтар ҷо мисол надорем. ҷо тангтараки ҳастай. Вибр бисора ба бале бале. ин вай дига чиза? Вай дига ва камтар вазбинтар. Вес вазбинтар вай. Охиранги ҳамин баъд бародаро бале бале ба бародарое ки мегӯям мисол вибр бисора суратоша гӯям, бо мепартем каталогша мепартем, ба ҳазур тамошо мекунам. ҳамаш не ки як качество. ана бародарои азиз, ина ёшам 2300 ён гули хушрӯам. Свети коричневӣ, свети сиёҳ. Я даруношон нишон ки даруношон коричневӣ хайтек. ана якта буд. Найдите дигар. ана иш гул надорад. ина ишам авай.
Сетаи Нархиш, резин, сетаи нархиш? замок. 2300 сом устош кад. 2300 сом. Инаи барангишам ҳамун нарх. Бале, барангишам ҳамун нарх. Хоб. Ана ишакаҷон. Ишам 2300. Ин ҳами коричневия сиёҳш. Сиёҳш. Дасткаи сиёҳш, уна айбариш задаги 1650 сом вай асад бе усто бе ҳеҷ ҳисоб кардагин. Я? Я замок дора, я резине ки дари ба қуввати хушрӯ Россия завод 1650 сом бе усто бе ҳеҷ чиаи. Бе гул. Россия заводской. Ана акаҷон иш. Ёш 4000 сомонӣ, камтар ё вазбинтар, ё ҳам Россия 4000 сомон. Адармуш. Сета резина. Бале, сета резин, ин ҳам сета замок, сета петли, утеплиташон минимал. Ина бо пуштонда яктаи дига сиёҳ, краскаи сиёҳш. Фаҳмидам аҷи. Ана ира гуфтаси? Бале, бале. Дизайнаш бо камтар дига. Ана дизайнаш ай дуртар сиёмкак не? Ина дармуш. Чанд сум акай? 4000 сомон доставка установка. Ин ҳамун зарчон сиёҳка кунем ҳамавай. Ана. Ин светш дигар не? Мақсад ҳамун Сиёҳ ё дута сиёҳ, уна бо якта дига мебинем. мебинем. Ин ҳамун нарх, а? Бале. Як дасткати сиёмка дорам, як дасткати кушодастам. Камтар неудобно штесаю, лекин ҳаракат кардастем, дурунша нишон теҳем. Ина алсиш мақсад ай 10 сантиметр зиёдтар. Сета замок, сета резин. Ана барангиш 3200. Ана иша? Ана ваш бе оина 3200. Нехе кушоин дурунша. Ана ёш хоб 2300 сими доставка установка, ёрам ҳамун размерҳои гуфтагӣ. 96 86 ёам дар рӯи беҳтарина сифатҳои первӣ сортан ём. Сета резин дора, дута резин дора. Свети сери, свети сиёҳ, свети коричневӣ. Ин сери света серебро. Ана мишам ҳамаи 2300 сом доставка установка. Ана ё оҳанӣ, хоб ёам Россия заводскоян, 60 кило болоан. Ё бурда часпонданаш хати 3000, хати устош 3000, ёам се резин доран, сета замок, сета часпак, утеплит, миниват, чанд гулои дигаш аст. Ду табақашам ҳастам, я? Табақашам ҳастай. Бале 4400 сом, 4300 сом. Ина рӯпару нишон тен ду табақаша, ай дига гулшай. Як табақаи ҳамирам ҳаст. Ё чиста заводской Россия. Баъд дурун сафед меша, дурун сиёҳ. Хайти ки слоновый кост. Светш. Уна барангиш коричневый, айваям сиёҳка кунем, ҳамун ҳамраи ҳамин. Гулиш дига просто. Ям ҳамун нарх. Бале. Чанд гуфтаи? 4300 сом мебаранд, мечаспонанд. Дуруни шаҳр доставка установкаш. Пул дӯстон азиз. Оиҷа чанд тархили Варианти табақа бисёр ай. Вариант ҷо нест просто. Камтар даҷа витрина. Ана ям варианти Россия, ям гули беҳад хушрӯ ай. Ям гули хушрӯ ай. Баъд харидшам хушрӯ ай. Ям ҳамун 4300 ай доставка установка. Як табақаи ҳамин размери 96 меша, размери 86. Як табақаш фарқ надора, ё 86 ё 96, 3000 сомон установка доставка даруни шаҳр. Ана мегзарем ака хитоӣ да, ин хитоӣ ба дари хитои заводской фирмени айне ки ин бурда часпонданаш хати 3000 ду табақаш. Ин дурун сафед, дурун сиёҳ меша, баъд як табақаш бурда часпонданаш хати 2300 даиҷа гуфтем пешаки ко. Ана ва як табақаш. Чӣ гули мебинен, ду табақа дора я табақа. Не, ёрам гуфтем, а? Я гуфтемиш коричневий. Ё 2000 чанд буд? Ё 3000 сомон. 3000 сом. Ана барангишам я бор гирен, ана ва ду табақа дора. Ин? Ана ва табақа дора.
دو طبقه هم هست. خودش توقع 3000 دو طبقهش 4300. رفت. Ана ён заводской Россия дарои даруна да мегзарем. Дарои даруна да бародаро мегзарем. Ё оригинал чиста Кауровский завод. Дарои эмайл. شده میشه؟ Ок шуда мешава. نه دوستان درون بیرون یک خلا Дарун берун я хел краска лак чиста заводской. Ё комплект 1150 кадагим юра. Замоки хуб, часпаки хуб ҳамаш комплект авналичка коробка дар ҳамаш да дурунаш дохил мешава 1150 сум. Ина бо коричневиш аста. Чанд гил ҳаста бад бугам сураташа роӣ мекунам мисол. Ана ям краска лак коричневиёш 950 сум. авналичкоша тайёр намешава? Тайёр намеша. Фақат пачка Пачка салафон мегирам. Устошон хучон мақсад мекунам дахмошон бале. Уна сафеди дигариш да уҷа рост. Я доставка дорем? Доставка установка. Ай 3-4 та боло боша дури шар доставка да туғри мегирад. Доставка мекунем. Фақат доставка устои бад хуб аст на профессионало бо қати усто бо гап мезанам. Не оинадорш 1250 сум. Оинадор. Бад ина бегилш астай бо классика да, я хелва ёда мега. Бале классик. Бад барангиша гирин, ами дари коз витрина набуд кун. Даста задагиши бидасташ дига гилиш. Имея? О, бад зардша дорем. Чанд расветка аст, мақсад ҷа ҷои нест ма. Бале. Бозори Кушониён шаҳри Душанбе. Блоки 12 даромадгоҳи 8. Ами даромадгоҳи 8 рост ҳам химе биён магазини 192 мешава. Баъд бародаро ба вибр бисёртарай WhatsApp дорем да ҳамин ҳозир ду номер мемонем ҳаминҷа ҳар душта WhatsApp ҳаст. Хоб бигин суратоша бо мепартем, ҳама каталогша мепартем. Номерои мо 881 26 26 26 919 43 82 86. Да ҳар душ WhatsApp ҳаст. Саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.